Ibrahim Production. яке аз ҳаҷмнигорони ҷавони соҳибистеъдоди мардумии ҷумҳурии Тоҷикистон Дӯстмурод Шарипов мебошад. маҳз мери беандоза нисбати ҳунари ҳаҷв ва тамринҳои зиёд аз овони мактабхонаи Дӯстмурод Шарипов мебошад, ки дар ҳунари ҳаҷв ӯро соҳиби мавқеъ ва мухлисонӣ зиёд намуд. имрӯз ҷонибдори ҳунари мавсуф кам нестанд, чунки бо навовариҳои пурмуҳтаво ва бо услуби миллии эҷодӣ дар як муддати кӯтоҳ ҷойи худро дар саҳнаи муосир ёфтааст. инсони хоксор ва самимӣ буда дар суҳбат оддӣ аст. Дӯстмурод Шарипов 28 ноябри соли 1984 дар деҳаи Сангтудаи ноҳияи Данғара чашм ба олами ҳастӣ кушода хатмкардаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 9 деҳаи мазкур мебошад. соли 2001 ба донишкадаи давлатии санъат ва ҳунарҳои зебои ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода дохил шуда соли 2005 бо сари баланд ба итмом мерасонад. баъди хатми муассисаи олӣ соли 2008 ба сафи қувваҳои мусаллаҳ рафта адои хизмат мекунад. дар чандин филмҳо аз ҷумла Овораи ишқ, Интизорӣ, Оинаи беҷило, Ҷурагӣ то охир, Адаб омӯз аз беадабон, Ишқи ятим ва ғайраҳо ҳунарнамоӣ намудааст.